мустаҳками футбол бозони дастаи Истиқлол баҳри муваффақият дар тамоми мавсими ҷорӣ дониста бошад. Мо бошад бо шумо ҳолатҳои ҷолиб ва вазъиятҳои хавфноки қисми дуюми бозиро мушоҳида карда истодаем, ки имконияти аввалин ва яке аз хавфноктарин вазъиятҳо барои Артём Барановский буд. Зарбаи ӯ тири дарвозаро ларзонид, аммо вориди он нашуд. Баъд тири дарвоза бархӯрда аз майдон берун шуд ва ин ҳолате ки Шеридин Бобоев голи ягонаи бозиро ба ҳадаф расонид. берун аз ҷаримагоҳ бо зарбаи пои чап Шеридин муаллифи голи ягона ва қаҳрамони бозии имрӯза мешавад. шумораи голҳоашро ба 8 адад расонид ва муҳимтар аз ҳама дар ин бозии ҳассосу муҳим ва тақдирсоз на танҳо дар марҳилаи сеюми чемпионат, балки дар тамоми рафти мусобиқоти имсола ӯ ғалабаи муҳими тимашро таъмин карда тавонист. умуман Истиқлол аз ҳисоби ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок хеле ҳам фаъол буд. хуҷанд дар қисми дуюм имконияти хуберо дарёфт кард, махсусан ҳамон ҳолате ки Ҷаҳонгир Эргашев дошт, аммо зарбае ки ӯ тақрибан аз масофаи 5 метр ҷониби дарвозаи Никола Стошич равон кард, дидем аз шафати дарвоза берун шуд. оҳиста-оҳиста вақти ҷудо шуда барои гузориши мустақими мо аз ҷараёни бозии имрӯза миёни ду дастаи пешсафи Лигаи олии футболи кишвар хотима меёбад. сипос мегӯем ба таваҷҷӯҳи якояки шумо ки дар ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. Парвизи Маҳмадамин шораи ин бозӣ буд.